Assalomu alaykum do'stlar aziz. Kadmiki harf mechasbone, ya'ni ki bukvash megan ki meg. Ina хиҷамаи бобоҷон 88. Ҳамин бародарои тоҷики хидмона. Рақамош дора экран инами буква мечасбонан. Заказ кине ба тамоми магазино ина ҳами чизек берак. Чизе ки ҳаст ина парикмахер, автосервис, одежда, обув. Хулоса ҳами чизора мечасбонан ҳамин бачаҳо. Барои инами шумо ман рекламаш кардам. Ина бо да хотири ина ҳами часбонда намеох, ман чико кардам рекламаш донам бародарора. Ина хиҷомаи бобоҷон 88 часбон диди, ина бо бобоҷон 88 найсагин ҳа дига астане ҳа ширинар. Бобоҷон ба пеш. Худованд хифзон кунад. Бачаҳои тоҷики хидмонанд. Ба тоҷики гам мезананд, ба тоҷики мефаҳмонанд. То иншаллоҳ ба кадом шаҳрое ки биги мераванд рост мекунанд. Ба нархи арзон. Хуб ҷон, ина дӯстони азиз бибинед. Ина ҳами хел занг мезанед. Яъне ки ман мефаҳмам баъзе ресторан ӯзбекора, киргизора миллатпараст нестем. Бо тоҷикои худмо хубтаранд, яъне баъзе чиза хубтар мефаҳмонанд. Ҳатто чақчақи хуб мекунанд. Фаҳмондатон истом. Бемардако. Як тоҷики худмо як пешравӣ мекунад. Ман ба худо хурсанд мешавам ки ҳами чико кунанд. Намхи бизнесо пеш кунанд ҳами чиёра ҳунарора ки доранд алҳамдулиллаҳ. Заказ кине ба тамоми шаҳрора иншаллоҳ мераванд рост мекунанд. Хиҷама бо хели свидной, бесвидной ҳамаша. Хуб дӯстони азиз, ин ҳами хел леснисаҳошон, ҳами хел аппаратошу қатишу меёранд. Яъне ки рост мекунанд метиҳанд ту. Буквау мукваоли бо гируншона мебинӣ. Ина бачаҳо қариб омада иншаллоҳ. Бо борун сар кар ина ки дар борун рост кар эсодиан. Ҳама ақиб шабқаб ки нафта. На ғалта. Ина ки бобоҷон мега. Ина қарибш вардан иншаллоҳ. Тамошо кунед сибат гирун меша. Бобоҷон 88. Борун сахкар кори мо нимколамон бо корборон безеб. Ин дӯстони азиз мошинчашу ҳамин. Ин алҳамдулиллаҳ. Ина видис сауси ина спой часпонданаш хушрувак бобоҷон 88. Салом алейкум. Ина ҳамаша 100% кардам. Ина дӯстон кадам ҳамаша. Охир руд моюнест. Гуфтам бачаҳои тоҷик. Ина ҳам хел дӯстони азиз буква соз мекунам.